салом алайкум дӯстон, паплони туркиро на витрина камера кардем. чӣ хеле ки гуфтем бори навай либосон 280 сомона 7 ранг дорад. тамошо кунед, беҳад рангои хушрӯй, чапу росташ ҳар диш яхела, тарафи пуштам яхела, беруншам яхела. паплони турки линда меган, беҳад ғавси хушрӯй, ай белман дуда камтар бо ғавсаре не гилмайда ки 5 ранги дигашам ирам линда бо диққат тамошо кунед. сабз аст, кирпичный аст, баъд типа серии свет аст, фиолетовый, баъд бардовый аст. ин гулмайдаи дигариш 7 ранг дорад. ин софт ипек ном дорад, белманду ира ғавси хушрӯй 250 сум либос шено 7 ранг дорад. адрес мон бозори Корвон. касе ки мисол омадани пеш дидани боша, марҳамат биёед. адрес мон бозори Корвон, якум дарвозаи пажарка, 4 рияд, 119 дукон, рӯ хитобозори Диён. якам ба тарафи хитобозор омадаи занг занед, адреса пурра мефаҳмонам. ин хелиашон бо аст, ин ду ранги дигаш мондаги 250. ани гула бори навай қариб ямо пеш омадаги буд, як нимо пеш. иниш 280 буд, скидка кардагим 250 кардагим. кам мондаги, ду либос, се либос, як либос, ҳар хел мондаги, ҳар як либосаш. баъд сандошам дорим, сандошам оянда дар реклама мекунем. бо диққат тамошо кунед рангоша. баъд клойки кана дорем, воша